инак душанбе пойтахти тоҷикистон мизбони боз як чорабинии байналмилалии варзишӣ мегардад аз дуюм то 6шу октябри соли равон дар шаҳри душанбе чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини ҷудо байни ҷавонон баргузор мешавад дар чемпионат варзишгарони то бяксола имкони иштирок карданро доранд то имрӯз барои иштирок дар чемпионат 539ӯ варзишгар 292 мард 247 зан аз 67 давлат номнавис шуданд дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо ҳамчун мизбон дар зурозмоиҳои инфиродӣ дар ҳайат б4 нафар 7 нафар байни писарон ҳафт нафар байни духтарон иштирок мекунанд аз байни мардҳо лоиқ қутбиддинов саъдӣ маҳмадов хайрулло ғанизода дар вазни то 6 кга самиршо муҳаббатов умар шеров ва муқтадири бобоҷон дар вазни то 66 кга муҳиддин асадуллоев ва илҳомиддин ҷабборов дар вазни то 7с кг аминҷона ҷалилзода суннатулло мусоев ва муҳаммад юсуфзода дар вазни то 81 когам мусохон ғаниев музамир каримзода ва сомони кишваров дар вазни то 9 кога парвиз абдураҳмонов ва муҳсин малаев дар вазни тос0 кга аҳмад табаров ва фараҳман устопиров дар вазни ҷамъи с0 кг дар ин мусобиқаи сатҳи баланд иштирок мекунанд ҳамчунин байни духтарон зуҳал ҷумаева бо райҳона розиқзода дар вазни то 48 кг мадина қурбонзода дар вазни то 52 кг александра кан ва раҳмия хоҷарбекова дар вазни то 57 кг ҷонона назарова дар вазни то 63 кг виктория кислов вадар вазни ҷамъи 78 кг иштирок менамоянд инчунин дастаи мунтахаби ҷудои тоҷикистон байни ҷавонон бори аввал дар зурозмоии даставии омехта иштирок менамоянд ғолибону ҷоизадори мусобиқа дар баробари медал бо ҷоизапулӣ медали тилло 2500 евра медали нуқра 1500 вра ва медали биринҷи 850 евра сарфароз мегарданд ёдовар мешавем ки ин чемпионат дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ нахустин бор баргузор мешавад имрӯзҳо омодагиҳо барои дар сатҳи баланд баргузор гардидани ин чорабинии варзишӣ дар шаҳри душанбе хуб ҷараён дорад мақсад аз он ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим таъмини оммавияти варзишу солимигардонии рушди варзишӣ мамлакат аз ҷумла гӯштини ҷудо дарёфти варзишгарони ҷавону ояндадор ва болоравии минбаъдаи шарафи варзишии тоҷикистон мебошад